варзишгари тоҷик Темур Раҳимов дар вазни ҷамъи 100 килограмм ки дар зинаи сеюми радабандии олимпӣ мавқеъ гирифтааст, дар аввалин рақобаташ дар мастерси Доҳа ба пирӯзӣ даст ёфт. ӯ рақибаш аз кишвари Австрия Стефан Хейгиро, ки дар радабандӣ дар зинаи 18-ум қарор дорад, дар голден скор бо иҷрои усули окури аши сарафканда кард. ёдовар мешавем, ки Темур соли 2019 дар мусобиқаи Циндао Мастерс ҳам ин ҳарифи австриягии худро шикаст дода буд. 2021 роҳи хешро ҳамвор кард. дар ин марҳила ӯ бо ҷудокори рус Инал Тасоев, ки дар радабандии мақоми сеюмро соҳиб аст, ба татами баромад. бо вуҷуди талошҳои зиёд Темур натавонист бар ин ҳарифаш дастболо гардад. дар голденскор ҷудокори рус бартариро соҳиб шуду ба даври ниманиҳоӣ баромад. ҷудочии тоҷик бошад дар даври тасаллобахш бо варзишгари Кореяи Ҷанубӣ Ким Мин Йонг, ки дар радабандии олимпӣ ҷойи 11-умро касб кардааст, зӯрозмоӣ намуд. рақобати ҷудокорон бисёр тезу тун ҷараён гирифт. Темур аз як ҳолати мусоид истифода бурда ҳарифи худро дар ҳолати осаи коми нигоҳ дошт ва бо имтиёзи иппон ғолиб гардид. ҳамакнун Темур Раҳимов барои нишони биринҷӣ бо дорандаи медали биринҷии чемпионати ҷаҳон 2015, ғолиби чемпионати ҷаҳон 2016 миёни ҷавонон, намояндаи Украина Хамо Яков рӯбарӯ шуд. Хамо Яков дар зинаи 12-уми радабандии олимпӣ ҷойгир аст. мутаассифона дар ин рақобати ҳалкунанда Темур Раҳимов аз намояндаи Украина шикаст хӯрд ва мақоми 5-умро соҳиб шуд. Темур Раҳимов қаблан ҳам ду маротиба бо Хамо Яков рӯбарӯ шуда ноком гардида буд. тибқи низомномаи мусобиқаи Мастерс ба нафаре, ки ҷойи 5-умро ишғол мекунад, 648 имтиёзи олимпӣ дода мешавад. дар ин вазн ҷудочии маъруфи дунё Теди Ринери фаронсавӣ бо шикаст додани варзишгари рус Инал Тасоев барандаи медали тилло гардид. ҳамин тавр мусобиқаи Доҳа Мастерс 2021 хотима ёфт. барои мунтахаби ҷудои Тоҷикистон натиҷаи беҳтарро Темур Раҳимов нишон дод. дар баробари Темур Сомон Маҳмадбеков ва Беҳрӯзи Хоҷазода низ Тоҷикистонро намояндагӣ карданд, аммо ҳар ду варзишгари мо дар вохӯриҳои аввали худ дучори бохт гардиданд.